دهخانی نسل ناحیه دوستی به خاطر تامین ساکنان در همه فصل سال با میوه‌جات خوش‌طعم از چنین انبارهای مخصوص استفاده میبرند. دهخانان دسترنج خود را در چنین قوطی‌های تختگین با چنین کلونکه‌های مخصوص تا ماه دکبر نگاه می‌دارند. استفاده چنین راه اصول امکان می‌دهد که دهخانان به صرف و خرج زیادتی یعنی بنیاد سرخانه‌ها محصول دست خویش را به یگان نقص تا ماه دکبر نگاه می‌دارند. باغداری барои оилаи ҷумаёфҳо ягона шуғли писандида ва сарчашмаи асосии даромаднок маҳсуб ёфта. Пиру барнои ин хонадон субҳ то шом ба ҳифзу нигоҳбини ниёлҳои анорбоғи худ машғул мебошанд. Гарчанде имсол ҳосили дарахтон қиёс ба солҳои пешин камтар ҳам бошад, аммо сифати маҳсулот беҳтар ва талаботи харидорон нисбати меваҳои ҳамин мавзеъ афзоиш ёфтааст. пеши хонамо оиламо қату кор мекунем. ҳар рӯз ҳаминҷа деҳқонемо ягон кас мода ғам наметия, ягон проблема надорем. Масъала обам хубай, масъала андозмдориам сар вақт иҷора кардан имконият ҳаст. ҳама тарафа ҳама чӣ мераса. Сохтмон хонамон мераса. Ана бачаҳора хонданӣ роҳ кардем, университет тамом кардан омаданамаш. Аяқсоби анор. дар ҷамоати деҳоти ба номи Гарди Гулмуродови ноҳияи Дӯстӣ 280 адад хоҷагӯи деҳқонӣ дар самти боғдорӣ фаъолияти хешро роҳандозӣ намуда, масоати бештари заминҳоро барои нигоҳбини анор истифода мебаранд. Буда ҳавои ин минтақа барои анорпарварӣ хело мутобиқ буда, беҳтарин имкониятро табиат барои сокинони ҳамин мавзеъ фароҳам овардааст. ноҳияҳое ки гарм мебошад дар ҳамон ҷо дар ҳосил бисёртар мешавад, лекин асосан бигирем дар ҳамин ноҳияи Дӯстӣ дар ҷамоати деҳоти Гарди Гулмуродов анор хуб мешавад. боди ҳавош мусоид аст ба ҳамин анорпарварӣ. баъди 10 октябр бо ҳосили дуюма чиниша ҷамъовариша сар мекунанд. ҳамин хел то охири октябра ин ҷамъовариш рафтан мегирад. асосан ҳамин анори ҳамин пӯсташ сафедранг ғавз барое ки ҳам зимистонда тобовараён то моҳҳои январ феврари марта деҳқон нигоҳ дошта метавонад. ҷамоати мазкур дар ихтиёри худ 1700 гектар замини корамёбӣ дошта. имрӯз деҳқонон масоати 450 гектари онро барои анорпарварӣ истифода мебаранд. ноҳияи Дӯстӣ имрӯз ҳатто дар ҷумҳурӣ аз рӯи меваҳои хушлаззати хусусан анораш хело маъмул гардида. қариб ҳар як оила бо истифода аз заминҳои хурди назди ҳавлигӣ ва ёрирасону хоҷагиҳои деҳқонӣ навъҳои гуногуни анорро ҳифзу нигоҳбин мекунанд. гарчанде то ҳанӯз таъсири сардиҳои зимистони солҳои қаблӣ каме ҳис карда шавад ҳам, аммо марҳила ба марҳила масоати боғҳои мевадиҳанда васеъ ва соҳаи боғдорӣ рушду тараққӣ меёбад.